Ассалому алайкум дӯстони азиз, шумо қарор доред дар канали Душанбе Сити. Хоб дӯстони азизи ман, дар канал нафароне ки тамошо мекунанд обуна нашуданд, ҳатман обуна шаванд дӯстон. Нашод реклама дар номерҳои поёнбуда муроҷиат кунед, барои реклама фурӯхтан кӯмак мерасонем дӯстон. Хоб айни ҳол мо қарор дорем дар тарафи Варзобгез дӯстон, роҳе ки Душанбе дӯстон, роҳе ки кӯли Душанбе Варзоб. Дачаи фурӯшӣ ана ҳамин роҳ аст дӯстон, ана мошине ки мондагия. Тарафи Сора Ойл заправка аз тарафи даст чап, заправка нарасида ана ҳамин ҷо роҳ. ҳозир рафта аз пеши полни Банаор мегирем дӯстон. То охири видеоро тамошо кунен, лайк монен. 200 метр роҳ аз ана ҳамин роҳ то ана ҳамун роҳе ки то дачае ки медароем дӯстон, 200 метр роҳ аст. хоб то охири видеоро тамошо кунед дӯстон, лайк монданро фаромӯш намекунед. хоб дӯстони азиз, ана аз роҳ гуфтем ки то даруни ана ҳамин дача 200 метр роҳ ана ҳамин дачаи фурӯшӣ аст. ҳозир аз пештар Банаор мегирем, мост кӯпру ки мебинем, мост ана ҳамин мост ва ана ҳамин дачаи фурӯшӣ. Пешда стадион нав сохта истодаанд. ана ҳамин мост кӯпруке ки мақсад документалния дӯстон, документ дора, шахсӣ аст ва дачае ки мебинем ҳама документалния ҳама чизош. ва ин дарёе ки мебинем дӯстон, дарёи ором аст. ҳозир аз пеш рафта Банаор мегирем. То охири видеоро тамошо кунед дӯстон, ҳоли маълумот ча мегирем. хоб ана наздик шудем ба дачаи фурӯшӣ дӯстон. ҳамаш ба санг кардагия заборош. бисмиллаҳирроҳмонирроҳим. ҳафазда 2 сотиқ замин дӯстон, 3 та комнатаи оддих, 4 то кат. катош дар поён Банаор мегирем дӯстон. ҳозир аз сайри роҳ сар мекунем, ҳамаша маълумот дода. ростак як ҳоҷатхона. як комнатаи отдих, душевой, термикс, ҳама чизи чураш, кафел, об, свет қоидави ҳамаш. инҷо ҷои парилка мешавад дӯстон, сауна, ва инҷо ҷои отдихаш. ҳамаш тайёр кардагия дӯстон. мақсад ҳамун стенаша рост мекунед, тамом. ҳама чизоша гузарондагиам. як комнатаи отдиха дидем, ана ин дуюм комнатаи отдих, полаш ламинат. инҷо метавонед ҷои кухни кунед. кухнеша отдельно кардагиан инҷа. временкаи неҷа душевой. полни обои задагия, полаш ламинат. як кресла диван, чизи чораш ҳамаш месизад.
Якто качели. Ин хонаи ҷои одихи севум. Кресла дивано, қолин, ламинат, абой, фигура, як телевизор. З ду пара ин трезои калон дорад. инҷо ҷои балконаш дӯстон. жалуз ва ду треза тарафи катҳо. манзараш хеле зебо аст. оби хеле равон меравад дӯстон, мақсад шум намедиҳад. хоб дӯстон, инҷо чӣ гуфтаниям? нигоҳ кунед, як водопади калон ин ба таъмир рафта истодааст. айни ҳол инҷоаш мақсад инҷоаш штур путур ягон чӣ мекунанд, месозанд. ин мақсад ки шумо мехаред ҳамаи сохтагӣ, обуш тайёр. инҷое ки мебинед, як мақсад бассейни 10 ба 5 мешавад дӯстон. ишам тайёр карда медиҳанд. ай суме ки мо ози нарха мегем, як бассейни 10 ба 5 ва оби шаршараи мақсад водопада соз мекунанд, медиҳанд. основной хонае ки 6 тики мақсад 2 ошиёна мешавад, отдельно аст, ҷо мондаган ва айша хитон ба таби дили хитон мекунем дӯстон. ина замин 7-2 сотихи гуфтем, мақсад ҳамаш қатъи ана ҳамин замине ки мебинем ҳамаш 7-2 сотиха фурӯхта мешаванд. ана ҳаминҷа дӯстон якта 2 этажи ки мақсад метавонед кунен рӯш тарафи исри ё ки тарафи дарё ҳаминҷа карда метавонед дӯстон. инҷо лестница дорад дӯстон, тарафи катҳо ва аз ин тараф ҳам лестница. мо аз ин тараф меравем. полни бручатка задагиай обрав ҳаст, ягон камбудӣ нест. хуб, мефароем ба поён. чор то кат гуфтем дӯстон. ана катҳо. якто мотор, об ҳамаш ҳаст задаган. якчанд гуна дарахтҳо, арчоҳо. дуюм кат. ду кади ки мебинем тайёр аст айни ҳол ва не каторам тайёр аст дӯстон. мақсад ами полашай неми беспёра мехад тайёр аишам. дитиш мақсад тайёр нест бугем нахед. хуб, ошхона дӯстон, кухни ана ҳамин пеши катҳо да мешавад. ҷое ки гуфтем кухни мешавад. основной кухни ошхона ана ҳамин аст. якчанд размер ҷои дедонхона, дегҳо, ана дедон, холашкафел, гир ба гирд ҳамае ки биное ки мебинем мақсад дар якум дар дуюм ҳамаш ба санг чиндагиан дӯстон. заборои пушт ҳамаш ба санг аст.
хело ҳам боду ҳавояш табиаташ зебо аст дӯстон. хоб дӯстон, як бор я такрор мекунем ки дачаи фурӯшӣ қарор дорад дар Варзобгез, пушти шарора, заправкаи Сароил. аз роҳ то ана ҳамин дачаи фурӯшӣ дӯстон 200 метр роҳ аст. 7-2 сотиқ замине ки дидем аз палатка устун, ҷое ки бино ва ин ҳама ин замин қатъи катҳо ҳамаш 7-2 сотиқ замин дӯстон. Бисёртар даже мебарояду кам не. хоб 3 комнатаи отдих, 4 то кат. нархи ин дачаи фурӯшӣ дӯстон $180,000 амрикоӣ фурӯхта мешавад. хариду фурӯш ба асъори миллӣ ба роҳ монда мешавад. номерҳо барои тамос 93 309 31 31. як номери дигар медиҳем дӯстон, мабодо мақсад занг зада наметонен. 915 61 53 53. дар ана ҳамин номеронам занг занед дӯстон, маълумоти пураша соимул медиҳад. хоб алиш мешавад дӯстон дачаи фурӯшӣ ягон квартира аз тарафҳои шаҳр боша, душанбе, мақсад сехонага, болои сум. ногуфта намонем як бор дигар, дар ин нархи ки мо гуфтем дӯстон, шаршара водопад полни, мақсад ремонташ ба анҷом мерасад, ремонтиш рафтесай, як бассейни 10x5 дар ин ҷо мешавад дӯстон. хоб раҳмати калон барои диққат. нашуд реклама дар номерҳои поёнбуда муроҷиат кунед. ҳатман барои фурӯхтан, реклама кардан кӯмак мерасонем дӯстон. лайк монед дӯстон, дар канал нафароне ки бори аввалан обуна шавед. хоб раҳмати калон барои диққататон.